ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз Шахру Нохияхои Тоҷикистон. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо даркорай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона, қатъи маълумотош дар номераи имо ба саби мо роя кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран ҳастад ки мо бошад навора сар мекунем. то охираш тамошо кунед ва видеонавори моро падлиса кунед. Дар имо ба сабтон марҳамат рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пойтахт, дар поёни корвонда қарор дорад ки кӯчаи гаравзавод, ҷойи соза мегӯяд соҳибшон 3.6 сотиқ замина, қариб 4 сотиқ замин, 14 хона кардагӣ аст. якта калидори дарози 10 метра дорад. обсве дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, яъне ҳастай. гирди хона полни худ маҳкам. дӯстони азиз, хона фақат ҳамихе рангу бор мондагӣ аст, яъне ки шкатур, монтаж, яъне ихе коро шпаклёкамаш кардагӣ аст. хона полни худ бо ғӯшти пухта кати омода шудааст. 5 дарои оригинали, 5 дарои оригинал мегӯяд айрасия овардагӣ астем, уже часпондагианд. фақат як рангу бор мекунем, медонед зиндагӣ мекунем. бо камтар дигар стройматериал ҳамихе чизо дора мегӯяд, қум, санг, ҳамихе чизое ки барои ягон стройка кардантон не ки бо дора мегӯяд ва яшам қатишон метем. ҳуҷҷатҳои хона полни худ 100%, гирдаш маҳкам, фурӯхта мешавад бо нархи $30,000. ҳамин хона мега хеле расход шудагӣ мега, не ки мо арзон фурӯхтем, сум дар кора мега $30,000 мега, боз ягон қа муомила мекунем. вариантҳои алишам аст ба ягон квартира аз шаҳри Душанбе. марҳамат, дигар маълумот чака имо WhatsApp дорам. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. бародарон, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки шаҳри Қурғонтепа, дар кирфи дуюм аз бозори Ҳуҷшариф то ҳамин хонара 8 километр, яъне ки айсентри ҳамин шаҳри Қурғонтепа аз Ҳуҷшариф 8 километр то хонара роҳ астай. 7 сотиқ замин астай ки 5 дар хона кардагӣ астай. якта калидор, кухни, баня, дурнушта астай. хона, яъне ки проекти нав астай. хона уже коробка, яъне ки фақат шкатур, дар тереза ҳамихе кор мекунад. пешода бо хали навеси дароз кардагӣ астай, ранги ҳарфи п чӣ хеле хитоб дидесен. ҳуҷҷатҳои хона 100%, гирди хона маҳкам, обсве дорад. бо нархи 200,000 сомонӣ фурӯхта мешавад, боз муомила дорад. хона хеле расход шудагӣ бардор, ки хона сум дар кора мега мефурӯшем. 7 сотиқ замин, ҳуҷҷатҳои хона 100% омода ва тайёрай. дар ин рақамошон имо ҳам дорад ва рақамои тоҷикистоншон ҳардуш кор мекунад. кадомитон ки мехарен, марҳамат, бештар маълумотша гирен. хона нархшам қимат нест, арзонай. лайка фаромӯш накунед ва навори моро дар васаби мотон падлиса кунед. квартираи фурӯшӣ аст. бародарон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар молодёжный театр гуфтагӣ аст, пеши театри ҷавонон, яъне ки ҷои шаки нафаҳмед, аз соҳибашон тамос гирифта мегирен. якхонага квартира аст ки не ки духонагаш кадагӣ мега соҳибшон, дар сеюм ошина қарор дорад, 40 квадрати метр. обсве дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, кондитсионер, кухни, гарнитур, холодильник, ҳамаш қоидави ремонти замонавӣ. ҳамаи шароитош, яъне ки ҳастай, наздики штаб, мактаб, мағоза, ҳама хел чизо ҳастай. ки ҷоша ки барадор нафаҳмида бошед хоҳед ҳамин квартира харидан, марҳамат, тамос гирен, аз соҳибашон бештар маълумотша мегирем. бо нархи 320,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. кадоми конкретна харидора боз муомилам дорад. аз шумо хоҳиш ки лайка фаромӯш накунед ва имконият дошта бошед навори моро дар ватсаби мотон падлиса кунед. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. бародарон, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар маҳаллаи Заринқул гуфтагӣ астай, соҳибшон. 6 сотиқ замин дорад ки 5 дар хона фундамент, яъне ки рехтаги таҳкурсиш, рехтаги тайёра, 5 дар хонада проект дорад. 6 сотиқ замин, обсве дорад, гирдашда одамо зиндагӣ доранд. шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Заринқул. ҷойша ки кадом бародароне ки агар харидор бошанд, нафаҳмида бошанд, марҳамат, тамос гирем, бештар маълумотша гирем. бо нархи 35,000 сомонӣ фурӯхта мешавад, савдо ҳам дорад. шумо агар ҳам хари замин, хона, мошин, мағоза, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед бародарон, марҳамат, сурат ва маълумотҳои пурраша дар номери имо ватсап рӯй кунед. мо инам хе эълонда, рекламада албатта мегузорем.
квартираи фурӯши навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Рудаки, яъне ки Ленск район гуфтагӣ аст, ҷойшда нагуфтиянд, ки дар ами территорияи район шуд. Кадоме ки аз Ленск район квартира мехарад, марамат тамос гирем, бо аз соҳибшон пурсем. Духонага квартира аст бародарон, дар 7-ум ошина қарор дорад, 47 квадрати метре ки обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис дорад. Ремонти хона хуб аст, барои зиндагӣ 100% мешавад. Нархаш қимат нест, сирошна сум дар курамега мефурӯшем бо нархи 180 000 сомонӣ. бародароне ки аз территорияи ноҳияи Рудаки, яъне ки Ленск район ҳамин хел квартираҳо сироғ мекарданд. Ба кадоми шумо агар даруни ҳамин квартира маълумотош ки нофаҳмо бошад, марамат тамос гирем, бештар маълумотош аз соҳиби квартира гирен, фақат одамони харидорда. фақат хоҳиш ҳамин аст ки бародарон, мо барои шумо меҳнат мекунем, монтаж мекунем, яъне ки кофта пешниҳод мекунем. фақат шумо чӣ кунед, ягон лайки бепула монед, имконият бошад навори моро дар ватсаби мотон силкаша поделиться кунед. раҳмат барои дастгиритон. хонаи фурӯши назди ҳавлигӣ аст дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, яъне ки шаҳри Регар, дар райони ҷузӣ гуфтагӣ аст, деҳаи Элоки. ҳамин хел маълумот аст, ҷузӣ деҳаи Элоки. кадоме ки аз ҳамин территория аст, худаш медонад. 8 сотиқ замин дорад ки 4 дар хона андохтагӣ аст, хона коробка аст, кухни баня дурун шуда ҳаст. обсо хонара як уже хелаши дохтагӣ аст, не ки хонара пурра ремонтша накардиянд. хона дурун шуда кор дорад, не ки проектҳои нав аст. мега соҳибшон кадоме гирад, бо нархи арзон метиҳем. 170 000 сомон нархша бародарон, боз муомила ва савдо дорад ки дар инҷа об свет ҳаст. дӯстон, аз шумо хоҳиш дорад ки фақат одамони харидор конкретна сирошна сум дар кора мега, ҳамаш 100%. марамат метавонед ки бештар маълумотша аз рақамҳои пурвода занг зада гиред. квартираи фурӯши навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яъне ки пойтахт райони Сино Испечак, ду гуфтагӣ аст соҳибшон. Якхонага квартира аст, дар 5-ум ошина қарор дорад, доми 5 ошина 5-ум ошина қарор дорад. 38 квадрати метре ки обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, кухни, карна, яъне ки бози хали ҷои, яъне ки ранги балкон бори ҷои хоначаи адел надорад, ки духонага ранги ҳисоб мехӯрад. яъне ки айвон меган, мисол даҳлиз меган, дӯстон аз худтон бинед. хона мегад ремонти беҳтарин, ҳамаи шароитош муҳайё аст, ремонт нормалия мега, ҳамаш 100%. наздикиш да мактаб, мағоза, чизҳои лозимӣ ҳаст. доми панелни бо нархи 271 000 сомонӣ фурӯхта мешавад, боз муомилам дорад дар назди квартира. ва кадоми шумо ки ҳамин квартира ягон маълумот агар ки фаҳмона бошад, марамат тамос гирен, бештар маълумотша гирен. аз шумо хоҳиш ки лайк мондаро фаромӯш накунед, поделиться кунед навора. хонаи фурӯши назди ҳавлигӣ аст бародарон, қарор дорад дар шаҳри Бохта, яъне ки шаҳри Қурғонтепа, наздикии ҳоҷи шариф гуфтагӣ аст. бохай ҳамин маълумотҳои аниқша пурраша аз соҳибашон мегирем. мумкин ягон ҷош нофаҳмо бошад, ёки хатоам дошта бошад. 4 сотиқ замин аст, ки 3 дар хона кардагӣ тайёр, якта кухни, баня, ошхона, дегдорхона ҳаст. гирди хона полни худ маҳкам, обсвет дорад, дарахтони мевадиҳанда, ҷои соз, ҳамаш қоидавӣ. бо нархи 270 000 сомонӣ фурӯхта мешавад, боз савдо ҳам дорад. алиша мекирем мега ба ягон духонага ё сехонага аз ҳамин территорияи шаҳри Бохтар. ба квартири алиш кадоми сумкати мехарад, савдо ҳам дорад, бо нархи 270 000 сомонӣ. ва кадоми шумо гуҷоиш ки фаҳмо набошад, марамат метавонед ки бештар маълумотша гиред. дуруни хонаҳо ҳамашон ремонт кардагӣ аст, калидор, баня, кухни ҳамаш ҳаст. марамат занг занед, бо мегад савдо мекунем, кадоме ки нафаҳмид, яъне мухмо дигар маълумоташа фаҳмода метиҳем мега соҳибшон. квартираи фурӯши навбатӣ аст бародарон, инам қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яъне ки пойтахт дар райони Зарафшон гуфтагӣ аст, пеши мактаби 95. якхонага квартира аст бародарон, дар 4-ум ошина қарор дорад, 45 квадрати метре ки обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, кухни, не ки хона мегад ремонти средния мега, миёна, не ки дурун шуда сурат нагирифтанд. ремонти миёна мега кардагӣ ҳаст, барои зиндагӣ мешавад. бохай бештар маълумотша мегирен, бо нархи 270 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. пеши домда мега мактаб, мағоза, ҳамаш саддик, ҳамин хел чизо хело наздик аст. ба кадоми шумо ки маъқул аст, агар ягон ҷо нафаҳмида бошед, марамат тамос гирен, бештар маълумотша ба шумо мефаҳмонам.
хонаи заминии фурӯшӣ аст бародарон қарор дорад дар шаҳри ҳисор дар деҳаи хосилат гуфтагӣ ҳастай соҳиб шуд. кадом бародароне ки аз шаҳри ҳисор яхчор медонанд, кадомешон ки намедонанд, хай бо тамос гирифта мегиранд. 10 сотиқ заминаи масоҳат чун ки 4 дар хона ҳастай, хона коробка ҳастай, якта калидор баҳния кухни дурнушта ҳастай. шаҳри ҳисор деҳаи хосилот гуфтагӣ ҳастай соҳиб шуд. бо нархи 170,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. обсвет дорад, хона мегӯяд фақат камтар кор дорам мегӯяд, коробка ҳастай, дар треза шкатур ҳамихел корош мондагӣ ҳастай. кадоме мега мехара мега срочно бо арзон када метия мега срочно сумдар кунай. баравад дӯстони азиз, бештар маълумота аз соҳибашон гирифт. фақат чикор кунен, дастгирӣ кунен, лайка фаромӯш накунен. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри хуҷанд дар рӯпарӯи кафеи сомон гуфтагӣ аст, яъне ки 32 микрорайон мешавад. ҷои нағза мега доми навастройка дом аст, уже омода аст, одамо баъзеш ай зиндагӣ доранд. наздикишда ҳамаи чизҳои лозимӣ аст. се хонага квартира аст бародарон, дар 9 ошёна қарор дорад, 77 квадрати метр. се хонага квартира 9 ошёна 77 квадрати метр. обсет гузондага дар теза часпондагӣ аст, хона шкатур шпаклёва кардагӣ аст. фақат рангу бор камтар корш мондагӣ аст, яъне ки и короша хитон мекунен. бо нархи 288,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз муомила савдо ҳам дорад. ба кадом дӯстоне ки аз территорияи шаҳри хуҷанд амихел квартира лозим аст, марҳама тамос гиред, бештар маълумотро ба шумо бифаранд, срочно бо арзонтар кадам метия мега соҳиб шуд. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи рудаки, яъне ки ленск районда гуфтагӣ аст бародарон, яъне пеши птитса фабрика, кӯчаи истиқлол 5. амихел хона аст ки адресам ҳамин аст. хоб заминашон 6 сотиқ замин аст ки 3 дар хона кардагӣ тайёра ки якта калидор кухни баҳния ҳамихел дорад. падвалам дорад дӯстон ки дарахтони мева диҳанда, хона мегад ремонти нав ва миёна аст. бо нархи 170,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз мега савдо мекунем, трезаҳои пластикӣ ва дар хона падабой ранг бо ҳамаш кардагӣ тайёра. бештар маълумотша мега телефон кардем мефонем, бо нархи 170,000 сомонӣ савдош мешавад. пеши птитса фабрика, яъне кӯчаи истиқлол 5 мега соҳиб шуд. кадоме конкретно мегад мехарад, занг зада мега биёд аз пеш бинад, арзонтар метиҳем. шумо агарам хали хонаҳои фурӯшӣ, замин, мошин, квартира, ягон техника, гов, мол чизе ки барои фурӯхтан дошта бошем бародарон, метавонед ки сурат ва маълумот чароӣ кунед. мо дар видео оянда фурӯш реклама мегузорем. ба кадоми шумо ки хона ки лозим аст, чӣ хел хона, квартира нависед, мо албатта ҷудо карда пешкаштон мекунем. ин буд ки 12 хонаи фурӯшидон пешкаштон кардем. то видео оянда, худо нигаҳбон.